сехонагаи фурӯши ҳамагӣ 750 000 сомонӣ дар Федератсияи Россия дар Московская област ҷойгир мебошад. Шаҳри Щёлково, посёлок Фряново, улица Первомайская, доми 19. се хонага мебошад дӯстони азиз, бо масоҳати умумии 63 метри квадратӣ, 60 квадрат масоҳати хона, бо 3 квадрати дигар масоҳати балкон. Хона балконам дорад. Дар чорум ошёнаи бинои советӣ, худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад. Панелни домо дӯстони азиз. Соҳиби хона менависад, ҳуҷҷатҳояш 100% қоидави оби гарм, оби хунук, газ, отоплени, интернет, домофон дорад. Ай Москва ҳамагӣ 55 километр дурай. Ай пеши хона як автобус то Москвара мерава. Дар пеши хона якчанд магазино, Пятёрочка, Дикси, Магнит, беморхона, мактаб, садик ҳамагӣ 100 метр, якчанд Валберис аз он ҳамашон ҳастанд дӯстони азиз. Хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, алиш намешавад. Нархи хона чӣ хеле ки дар аввалин навор гуфтем 750 000 сомонӣ. Албатта ки бо савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва дар охир хотир расон мекунем, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд. Мо худамон ин навора нагирифтагем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.